Бо савол, мома, мома, савол. Бачаи сум дорӣ, хона дорӣ, ҳама чи, мошин дора, ҳама чита мекуна, не ки гандай, ё ки бачаи хубай, не ки на хона дора, на кор дора, хеле, не ки бачаи хубай, кадомша выбор кунем? Хеле бигӯм, хеле одаме аст, ки ҳама тарафа обеспечить мекунад, мехӯрона, мепӯшона, хона дора, мошин дора, ҳама чи дора, ягон камбудӣ надорад, лекин хай камтар зиндагида сахтгира, хеле мегӯяд. Ҳо, гандай, хеле на дӯстдорӣ мекуна, на внимания, на чи, не ки дигариш на хона дора, на мошин, сум надора, не ки хеле дӯстат медора, меҳрубонӣ мекуна, внимания т мекуна. Аку ризқу рӯзиро дар дасти Парвардигора, Худованди Таоло бута одама. Як одамое ки ҳеч нестанд, як одамое мешаванд, ки худте ки мани ман меган, дигар ном ба номи ӯ мешавад. Доди Худоа, Худованди Таоло бачарам худаш метаҳад, духтарам худаш метаҳад, занаку мардакам, ҳамаша ризқу рӯзишаро ай Худованди Таоло талаб мекунӣ. Фақат Худованди Таоло мегӯ, ки фақат танисиятам тиё, мақсад ки ризқу рӯзима канданак. Я мурчае ки мурча дар рӯи замин ризқу рӯзиша мева мехӯра, мекаша, мебара. Як зиндагӣ ай ҳар кас ҳар хел. Хел одаме аст, ки хаму тоқат мекунад ба ҳамаи пастию баландии зиндагӣ, як хел одаме аст, ки намекунад, як хел одаме аст, ки нами шувошон болошон дар зан гирифтагӣ, намефаҳманд, баъд тревога мебардоранд. Мо хеле нестем вообще, мо ягон тамон авлодан хеле бадрашк нестем. Майли, гирифт, гирифт. Гирифт, гирифт, не миёнша мешкарам. Яка намедонам, ҳар одам ҳар хеле, намедонам, ман парво надоштам, намедонам. Гирифт, се духтар дорад, ҳар се духтарош хона дорам, неда наваса дора, на сошина.